дар ин видео тарзи дурусти растамошкаи телефона хостем ки барои шуморо маълумот диҳем. Чӣ хел телефонона бе сум растамошка кунем? Кадом телефонҳоро растамошка кардан дар кораи? Чӣ хел фаҳмем ки телефони мо растамошка кардагӣ ҳаст ё ки не? Растамошка барои чӣ дар кораи? Ва ай ҳама муҳимаш тарзи дуруст растамошка кардани телефона. Видеоро то охира тамошо кунед бародарои азиз. Иншоаллоҳ ҳамаша хушрӯ падроб накарда мефаҳмонем. Ва агар мушкилӣ набошад ҳамун лайки қатъи подписатсия кунед, бениҳоят хуб мешавад. Растамошка барои чӣ дар кораи? Қонуни нав баромадаги дар Тоҷикистон ва агар телефонотонро растамошка накунед, связ кор намекунад телефонтон, симкарта намегирад. Кадом телефонҳоро растамошка кардан дар кораи? Телефонҳое ки пачка мехарем ва телефонҳое ки ай Москва, ай Дубай, ай Америка меорем, телефонҳоро растамошка кардан дар кораи. Телефонтонро як бор растамошка мекунед ва вақте ки гаштед рафтед бо Москва, Дубай, Америка даги ҷое будед, обратно гаштед омадед, дигимбора растамошка намекунед. Ва телефонҳое ки пешай қонун баромадан дар Тоҷикистон уже овардагӣ будед шумо, ӯ телефонҳоро шумо растамошка намекунед. Во автоматически растамошка шидагианд. Чӣ хел телефонамонро бе сум растамошка кунем? Ҳозир мефаҳмонем. Рафтед. Вақте ки шумо аэропорт Тоҷикистон даромадед, шумо мерем пеши таможнӣ, шуморо коғаз метиҳанд, коғаз декларатсия ва хушрӯак пур мекунед. Агар телефони шумо ай $10,000 қимат набоша, телефонтонро бепул растамошка мекунанд. Дигим роҳаш, Wi-Fi аэропорта падгулчат мекунед, сканировать мекунед QR-кода ва ҳозир нишон медиҳем чӣ хел пур кардан дар кораи. Ному фамилия, отчестватонро менависед, ин-тонро менависед, серияи паспорт, номери телефон, шаҳре ки шумо омаден, таможни пунктро выбират мекунед, рӯзе ки границаи Тоҷикистонро даромадагиед. Дата имейл телефонтонро менависед, сурати паспорт пеш ва ҷои печат задагиро мегиред, мепартоед, ё ки метавонед просто билетонро суратшо бигиред, отправить кунед. Баъди отправить кардани шумо дар сообщение меояд дар телефонтон ки заявкаи шумо қабул шудааст. Тарзи дуруст растамошка кардани телефон. Чӣ хел заявка роҳӣ кунем?